ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмуразия. имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи ҷайҳун қумсангир 17 апрел аст. 1000 рубли русӣ баробар ба 153 сомону 50 дирам, $100 баробар ба 1220 сомонӣ. дар ин видео навор кардем буқои калон, буқо барои бастан, буқачаҳо, моли майда, барравол, гӯсфанду бузу ҳамаша навор кардем. Якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. дӯстони азиз ман, молбозори қумсангир камтарак беруншам тамошо кунед. мана иҷода мурғ бозор, ҷа бозори телефон, наиш канал, бача уҷода телефон савдо доран, канал пури об. калонтарин буқаи бозор, живой весаш 1 тоннаи ровна. буқаи 30,000 сомонӣ бозор кардааста, ҳозирашта додагиш нест. 30,000 сомон ситада надодааст. қадаш қадимада баланда. наиш мода ҳай. иш мода буғза. ин модаша 40,000 сомон гуфта судаги будааст, буғз будааст. ҳозир чанд кадагиша нафаҳмидем. яке аз калонтарин буқои бозор 30,000 сомон нархеш савдо мешавад. 25 та бозор кардааст. бетарозу. мана яке аз калонтарин буқои бозор 30,000 сомонӣ савдо мешавад. килош живой весеш 620 кило живой вес дорад. чанд кад бозор? бозор 21,000 пурсидааст. живой вес чи? живой вес чанди пурсида? нарша 31 сомонӣ. 32 сомонӣ. 32 сомонӣ живой вес бозор пурсидааст. бачаи зӯтӣ 6,000 нархеш савдо мешавад. 5,300 сум бозор кардааст. ҳозирашта додагиш нест. 5,300. буқаи средни, буқаи алафи зура, буқаи алафи 6,500 сомонӣ савдо мешавад. бо бозор 5,800 сум кардааст. ҳозирашта додагиш нест. иншолло буқаи оянда. буқои средни, буқои алафи ҳам буге мешавад. бастанда мешавад камтарак майданаге 5,700 меган савдо мешавад. бо бозор чанд кадагиша конкретно дасти дига каста будааст. барои ҳамин ҳозиранги қапидаги одам аниқ намедонам мега чанд кадагиша. ҳамин 700 сум, 800 сум, 1000 сум поён мекунад ай нархи гуфтагиш. ана буқачаи алафи 4,500. чанд моҳа? 10 моҳа. ҳоли 1 сола ҳам нашудааст. 4,000 сомонӣ бозор кардааст. ҳозирашта додагиш нест.
бухачаи оянда дора иншолло 5200 савдо мешавад. Бозор 44-43 када иста озирашта додагиш нест. Чанд моҳаин? 4 моҳа. 4 моҳа. 4-5 моҳа сервис гусалачаро бинед. Гусалачаи фасон 4500 сомонӣ савдо мешавад. бозор чанд кадагиша? Анеқ нафаҳмидем, барое ки соҳибиш дасти дига каста дода рафтааст. 4500 савдо мешавад. ҳана 1000 сом поён пасчосо гирифтаам бигирен. ай нархи гуфтагиш кам боша 700-800. на ғуноҷин биромад. ай пешмон дар байни бухо ғуноҷини зотӣ бародаша бинед. хоб 5500 ай нархиш савдо мешавад. 5000 бозор карда истар мега. ай вайда камтарам кадаги ай ғуноҷини қисир ҳоҷи гусолаш моли аҳла. на бухо барои бастан ҳои средне ай 11000 ҳардиш якҷоя савдо мешаванд. бо 10100 сум 10000 бозор присидеста озирашта додагиш нест. бародашонам нормалне ай бухоим наи бародар ай бародар ҳама вақт да дастгирӣ ай омод бошанд. на гусалачаи ширмак 2500 будааст. нархиш савдо мешавад. буқачай 1500 бозор кадеста 1500 сум. ана буқачаи зотӣ оянадор 3700 ҷои пулгиришай. марамат кунед. мана барачо касоне ки барача пурсидагӣ буданд. барачои калони алафхӯр шӯр дар кор месинода 800 суми савдо мешавад. бозор калоноша 50 сум поён 750 600 майдоша 550 не майдаи майдаша карда истан хулас. хеле нарх мустоста дурум медорем. бо дига нархурам шинос мекунем. барачои калон алафхӯр шир дар кор несинода 800 сум баландаш 750 700 600 ҳамтор ҳаст. ҳархел нарх савдо мешавад. пушхорои шишак мегирем барои МТ хушрух фарбе мешавад. хусона гирифтагиам шишак 1.5 сола гузаштаги ҳамаш 2200 меган савдо мешаванд. бо кӯтара оптам 1700 сомонӣ пурсидеста. бародашонам гап месонам моишон дароз маш моҳои созанишода на бузғолочо 450 я 380. чанд моҳан ино? аниқ намудем. бозор чанди ка? 330 باشه چند کرد؟ 380 سماره 300 سماره اونا بخواه سریدنی 5200 سومونی سعوده می شوه 4500 سوم بزرگ کده است وزیرش تو داگیش نیست